намояндагии бонкҳои ҷумҳурии исломии Эрон дар Тоҷикистон қасд дорад ки дар шаҳру ноҳияҳои кишвар бахшҳои худро ифтитоҳ кунанд. ин нишонгари он аст ки лағви таҳримот дасти Эронро барои сармоягузорӣ бозтар намудааст. ин пешниҳод дар мулоқоти сафири Эрон дар душанбе Ҳуҷҷатуллоҳи Фағонӣ бо Ҷамшед Нурмуҳаммадзода раиси Бонки Миллии Тоҷикистон рӯзи 17 феврал садо додааст. бино ба таъкиди Абдуғаффор Қурбонов, сухангӯи Бонки Миллии Тоҷикистон, густариши ҳамкориҳо дар ин ришта ба манфиати ҳарду кишвар хоҳад буд. айни ҳол дар Тоҷикистон ду бонки эронӣ тиҷорат ва кафолат фаъолият карда ва ба далели таҳримҳои Амрико ва Иттиҳодияи Аврупо дар қиболи Эрон ва камбуди сармояи лозимӣ ин бонкҳо наметавонистанд дар амалиёти бонкӣ дар ҳудуди Тоҷикистон фаъол бошанд. дар ҳамин ҳол коршиносони масоили иқтисодӣ муътақиданд ки ифтитоҳи бонкҳо дар ҳудуди Тоҷикистон ва ворид шудани асъори хориҷӣ ба кишвар ба беҳбуди вазъи молӣ ва мустаҳкам шудани қурби пули сомонӣ кӯмак хоҳад кард. Эрон пас аз Русия дуввумин шарики стратегии Тоҷикистон маҳсуб шуда, ин кишвар ба иқтисоди Тоҷикистон сармояи зиёде ворид кардааст. аз ҷумла бо сармояи $180 миллион Эрон нерӯгоҳи Санктуда-2 бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. ҳоло Эрон эълон кардааст тарҳи бунёди нерӯгоҳи барқии обии айниро бар фарози руди Зарафшон бо иқтидори 150 мегабайт варасӣ мекунад. инчунин бо сармояи ин кишвар нақби Истиқлол ки манотиқи шимоли Тоҷикистон бо шаҳри Душанбе пайваст мекунад бунёд гардид.